дуруд барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунем. Рафтем. ҷаҳон дар чӣ хаёл? И мардак дар чӣ хаёл? тамоми ҷаҳон аз тарси вируси карантин эълон карданд. иқтисоди абардавлатҳои дунёӣ ба замин афтод. чандин ширкатҳо муфлис шуданд. аз ҳама асос қариб таи 600 000 одамон ҷони худро аз даст доданд. хулас тамоми ҷаҳон аз паси вируси корона ва ана ҳамин талошҳо самара дод. имрӯз аз панҷшабии ин вирус андаке ҳам бошад пешгирӣ карданд. акнун тасаввур кунед, ҳамин қадар талошҳо барбод бояд равад агар андешаи нафари муаррифишавандаро пуштибонӣ кунем. Ҷиҷи Бекали, раиси бошгоҳи Стяува муроҷиат карда гуфтааст ки шояд ба шумо писанд наояд, вале ин хости худо аст. ин дарде ҳаст ки ҳамаи одамон хоҳу нохоҳ ба он гирифтор мешаванд. ӯ дигар бо мо зиндагӣ мекунад. бикушоед майдонҳоро ва ҳама тезтар ба ин вирус гирифтор шаванд. инро ман аз пеши худ намегӯям, балки аз забони табибоне мегӯям ки яке аз беҳтаринҳои Аврупо ҳастанд. онҳо ба ман гуфтанд ки вақте мо муддати зиёд ниқоб мебандем, витаминҳои мо кам кам тамом шудан мегиранд. аз ин рӯ бигзор ҳама тезтар шаванд ва мо зудтар ба зиндагии қабл баргардем. ибрози андеша кардааст Ҷиҷи Бекали, президенти бошгоҳи Стяува. фоҷиа. чемпиони ҷаҳон аз варзиши рақси рӯи ях миёни ҷавонон аз Русия Екатерина Александровская дар синни 20 солагӣ дунёро падруд гуфт. ин дар ҳоле аст ки ҷисми беҷони Екатеринаро аз зери бинои баландошонае ёфтанд ки дар қабати шашуми бино хонаи худи Екатерина ҷойгир аст ва ӯ он ҷо зиндагӣ мекард. гуфта мешавад ки Екатерина ногаҳон аз ошонаи шашум аз долони хонаи худ ба замин афтодааст. рӯҳаш шод бод. президенти бошгоҳи Реал дар мавриди сиёсати трансферии бошгоҳ дар ин мавсим ҳарф зад. Флорентино Перес ба суоли оне ки Реал нақшаи овардани Мбапперо дорад ё не ҷавоб гуфт бояд инро интизор шуд. Реал боз беҳтаринҳоро ба даста меорад вақте ки вазъ ба эътидол биёяд. ҳоло вазъият бад аст, аз ин рӯ Реал нақшаи бузурги трансфериро дар ин мавсим надорад. мо бозингароро барои кам кардани маошашон хоҳиш карда будем ва онҳо рад накарданд. агар мо ҳоло бо маблағи калон ба бозори трансфер бароем, онҳо чӣ мегӯянд? ба онҳо сахт мерасад, гуфтааст шефи чемпиони феълии Ла Лига. барселона ким чихел ба қавле сару калобаша гум кардааст. имрӯз як баҳсашон дар мавриди мураббӣ расонаӣ мешавад. пагон мебинӣ дар бораи пул ба қавле разбор доранд. мисоли гап да, то дирӯз мегуфтанд ягона номзад барои сармураббигӣ баъди Сетьен ин Хави аст. боз имрӯз аз нақшаи нави дастаи каталонӣ расонаҳои иттилоотӣ менависанд. Лоран Блан, собиқ сармураббии дастаи ПСЖ ва мунтахаби Фаронса, шояд дар ин симат Кике Сетьенро иваз намояд. баъдтар маълум шуд ки ин пешниҳодро на дастаи Барс, балки агенти мутахассиси фаронсавӣ Жорже Мендеш ба дастаи Барс кардааст. Неймар қодир буд ва ҳаст ки дунёро тасхир намояд. умрӯза бозии дӯстонае ки ПСЖ бо дастаи Васлан Беверини Белгия доштанд тамошо кардед. Неймар баъдан аз бозии дағали дастаи ҳариф шикоят бурд ва гуфт ки онҳо зидди мо бозии дағал нишон доданд. қариб кор то ҷое мерасид ки чанд футболбози мо осеб бардоранд. дастаи ПСЖ бо ҳисоби бузурги 7-0 дастаи белгиягиро шикаст дод. рости гап мақсади ман як бори дигар хотиррасон кардани натиҷаи бозӣ набуд, балки истеъдоди нотакрори тӯбронии Неймарро дар ҳамин бозӣ бояд баротон мегуфтам. бинед истироҳат намоед. Виктор Фонт, номзад ба президенти дастаи Барселона, дар мавриди хушбахт набудани Лионел Месси дар дастаи Барс ҳарф зад. ӯ хушбахт нест ва намедонад ки оянда чӣ кор кунад. ӯ ғамгин аст ки сол то сол наметавонад дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шавад. мо мехоҳем гуфтанд ки агар мо раҳбарияти бошгоҳро бар дӯш бигирем, ҳамаи корҳоро ба самар мерасонем то дар охирҳои фаъолияти футболбозиаш Месси як бори дигар унвони қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳоро ба даст биёрад, гуфтааст Виктор Фонт. ин шахс барои президенти бошгоҳ шудан Мессиро пеш даровардааст ку? капитани дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос дар вақти тамрин гол зад ва онро бо услуби Конор Макгрегор истиқбол гирифт. ин амали худро Рамос дар инстаграмаш монд ва ба Конор ишора карда навишт ки чӣ андеша дорӣ Нотариус. Нотариус ин исми мустаъор ё тахаллуси Конор Макгрегор аст. ирландӣ ба Рамос ҷавоб навиштааст ки беҳтарин зарбаи мустақим ба кунҷи дарвоза дӯсти ман Ала Мадрид. инро Конор дар ҷавоби навиштаҳои Рамос гуфт.
فوجیه دیگر در امریکا بوکسچی شکست‌ناپذیر در سن 24 سالگی از دنیا درگذشت. تریول مزیان یکی از بوکسچی‌های مشهور امریکا با صدمه دچار شد و این صدمه آخرین نفس‌هایش را از او رد بود. گفته می‌شود که تریول هنگام راندن ماشین در شهر آستین تگزاس از عهده راندن اتومبیل نبرآمد و بر راه ضد حرکت برآمد که با اتومبیل مقابل برخورد. در نتیجه هم تریول وفات کرد و هم راننده اتومبیل با او برخورده. ما از مرگ تریول مزیان اندوهگین شدیم. او خیلی شخصی آروم و انسانی صمیمی بود. با رینگ برآمدن او در قلب حریفانش ترس وارد می‌ساخت. این را پایگاه اطلاعاتی ESPN در تکیه به سامانه تشکیلات ورزشی که آنجا تریول تمرین میکرد نوشته است. فلورنتینو پرز پرزیدنت باشگاه رئال مادرید گفت که امسال باید توپ طلایی را به کریم بنزما بدهند. توپ طلایی را کریم بنزما باید بگیرد. من بازیگر خوب بهتر از او در این موسم ندیدم، گفته است فلورنتینو پرز. پرز با فکر من یا فوتبال تماشا نمیکند یا تقدیر توپ طلایی را حل کرده میتواند. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.